بعد سوالمون درباره همه شب قدر. اه، استاد، وقتی نماز خواندن، مقصد در وقتی همون نماز خوابم برده است. نمیدانم که وای در کدام رکعت است، در سجده است. овозатон زیاد пасту خوبی баланд мешавад. Сабаб чӣ бошад? الو. баландтар гап занед хоҳар, микрофона наҷумода гап занед. صدام خوب شد استاد؟ ҳо میگم همه وقتی نماز خواندن در همه شبای قدر، در وقتی نماز خوابم برده است. مقصد نمیدانم در سجده یا در تحیات قدر خوابی سختم برده است که نمیدانم. مقصد همه چی میشوه استاد؟ و یگان راه توصیه میدادین که مقصد تا سحر میتونستیم بیدار ایستاده. بعد یک سوال دیگه که همه وقتی نماز مثلا زن بهترین لباسش پوشه، اما او آنقدر وسیع نباشد، کمی تنگ باشد، این یگان ضرر میرساند یا که نه؟ беҳтарин либоси зан ҳамун васеъш. ҳамун васеъша пӯшидан гирад. Намоз ва сатри аврат дар намоз ҳам ҳатмӣ ҳаст ва агар мисол ҳиҷоб бошаду лекин танг бошад, вай сатри аврат ҳисоб намешавад. бинобарин васеътараша мепӯшед. хоб, масъалаи дигар, намозҳои нофиларо то ин дараҷае хондан дар кор не ки хобатон барад. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфтанд ки якеи шумо дар нашоташ намоз хонад, яъне дар ҳолати бардамӣ ва ҳавас намоз хонад. хеле не ки хобаш бурда монаду гоҳо ба ҷои ин ки Аллоҳ таолоро саною зикр кунад, Аллоҳ таолоро эҳтимол аст ки ҳақорат кунад. гуфтанд як байни ду сутун дар масҷид як арғамчин, як ресмони ғафса дидан. гуфтанд ки аз они ки аст? гуфтанд аз они фалонӣ. я занака номаша гирифтанд. намоз мехондааст ҳамон зан, барои чин арғамчина бастааст, барои ки агар яке хобаш бурда наафтам гуфта амна қабида намоз мехондааст ки дармонад ҳамон ба наафтад. баъд пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфтанд ки намозро инхе карда нахонедтон, намозро аз рӯи ҳавас хонедтон. ҳавас яъне ба ҳавас мехонед ку ҳами хел. хоб, шабои қадр шабзиндадорӣ кардан бароятон душвор ҳаст. Масалан, чӣ хел мекунед? ҳаракат кунед, рӯзона дам гиред, то ин ки шабона рӯзона хоб кунед, то ин ки шабона ин шаборо қадр карда тавонед. як. дуюмаш, хоб ки омад, буроед таҳорат кунед, ҷои намозатонро тағйир диҳед, аз ин кунҷи хона ба ин кунҷ гузаред. Масалан, дар мобайни намозатон 2 ракат намоз хондед, буроед ягон дигар ибодат кунед камтар, ҷотонро тағйир диҳед, торат кунед, бигзор қаҳва нӯшед. Масалан, яъне камтар вазъиятатон, дандонатонро шӯед, масалан, я торати нав гиред, ҳушёр мешед. ба бинӣ вақте об мекашед, истиншоқ фоидаш аст. ҳамин хела, яъне фаида фарағта фансаб, вақте ки аз як ибодат фориғ шудӣ, ба як ибодати дигар шурӯъ кун. масалан 5 дақиқа як наворе ки 5 дақиқа дар бораи эътикоф аст ё дар бораи шаби қадр аст, гӯш мекунед, бо мехезед таҳорат мекунед, бо намоз мехонед. ҳамин хел кунед. мақсад вазъиятатонро тағйир додед. агар хобатон биёд, ҳама як 5 дақиқа я дароз кашиду хеста бо давом диҳед, то ин ки дар хобатон, мана чӣ хеле ки ҳозир худатон гуфтед, яъне дар куҷои намоз хобатон бурдааст, худатон намедонед. ҳеҷ гапе надорад. ин намози нофила ҳаст. тамом мехезед, аз нав 2 ракати дига мехонед. аллоҳу аълам.